мирзоазиз наимов сокини 55 солаи душанбе шарқшинос мутахассиси забони арабӣ аст. замони шӯравӣ 4 сол дар ироқ мутарҷим буд ва дар як тарҳи обрасонии иттиҳоди шӯравӣ дар ироқ кор мекард. қабл аз эъзом ба ироқ ва баъдан то замони шурӯи ҷанги шаҳрвандӣ дар тоҷикистон дар мактаби миёна устози фанни забону адабиёти тоҷик буд. маоши моҳонааш барои хонавода ва тарбияи 6 фарзандаш кофӣ буд. ҳар сол замони мураххасӣ дар осоишгоҳҳои хориҷ аз тоҷикистон истироҳат мекард. аммо имрӯз рӯзгори хонаводаашро бо заҳмат аз даромади микроавтобус таъмин мекунад ва мегӯяд аммо ин сармоя барои ниёзмандиҳои кулли рӯзгор кофӣ нест. ҳозир агар ман кор накунам, ҳамин рӯз кор накунам, ба пагам пайдо карда наметавонам. ҳамин як ҳафта кор накунам, али одам гирифта намемонад. маҷбурам ки хай кор мекунем. одами зинда бояд кор кунад. ин соҳаи маориф бисёр соҳаи вазбин аст. кор кунем агар ба ҳамун соҳа маоши ман барои оилаи ман намерасад. ҳамин 300 сум, 500 сум, 400 сум агар ин чиз ҳозир дамо намерасад. ин чеҳраи як хонаводаи дар тоҷикистон аст ки тақрибан 20 соли пеш ба қишри миёнаи ҷомеа шомил мешуд ва аъзои он аз имконоти фаровони кору зиндагӣ бархурдор буданд. аммо ба қавли ҷомеашиносон бо суқути иттиҳоди шӯравӣ дар тоҷикистон низ қишри миёна, қишри пешбаранда ва аслии ҷомеа низ тақрибан суқут кард ва аксари мардуми шомили ин қишр шомили синфи қашоқ шуданд. критерияи асосие ки аз рӯи он синфи миёнаро муайян мекунанд, ин аст критерия аст даромад. даромади ҳар як шахс дар оила, даромади сарикасӣ. баъд шароитҳои иҷтимоӣ, пеш аз ҳама дар ягон кор кардан, дар ягон таҳсил кардан, баъд истироҳати худашро дар берун аз территорияи ҷумҳурӣ дар ягон ҷои дигар гузаронидан. синфи миёна 11%-ро ташкил карданаш мумкин аст. ба қавли ҷомеашиносон феълан дар тоҷикистон ҳудуди 45-50% мардуми қашоқ, 3% сарвандманд ҳастанд ва тахминан аз 50% боқимонда 11% мардумро мешавад шомили қишри миёнаи ҷомеа кард. аммо ҳамвазъи иҷтимоии ин 11% собит ба меъёрҳои қишри миёна мутобиқ нест. боқӣ мардуме ҳаст ки на қашоқанд ва на ба қишри миёна дохил мешаванд. аммо дар ҷомеаи тоҷикистон аксари кулли мардуме ки даромади онҳо барои танҳо таъмини рӯзгорашон кофӣ аст, худро хориҷ аз синфи қашоқ ва шомил ба қишри миёна медонанд. синфи миёна то ҳама 1000 сомон ба мо бозорда кор мекунем. ман миёна барое ки ман меҳнат мекунам, на камбағалам, на як кас ба муҳтоҷам, як кас ба чиам намекунам. ман миёна ҳамин ин хале ки не гуфти рӯзо ки ахти ма хорошо живётам не. фарзандон ки кор мекунанд, алҳол ман метавонам худамро бигам ки миёна ҳолам, чунки фарзандон ҳам чун савод барои хондан ва дар ҷойҳои дуруст кор мекунанд. ва аммо таъминоти иқтисодии хонаводаҳо танҳо шохиси муайян кардани қишрҳои ҷомеа нест. ҷомеашиносон бо манзури ин мегӯянд, дар тоҷикистон қишри сарватманд ва қашоқ мушаххас аст, аммо қишри миёна ҳанӯз ташаккул наёфтааст. он нафароне шомили қишри миёна ҳастанд ки ҳамеша дар ҳаракатанд, дар ҷомеа мавқеи фаъол ва муайян доранд ва чун ин гурӯҳ аз нигоҳи иқтисодӣ таъминанд, кореро метавонанд анҷом диҳанд, чизеро муайян кунанд, саҳми худро дар корҳое мегузоранд, молиёт пардохт мекунанд, дар мавқеи баромад мекунанд ва фикри худро мегӯянд. дар тоҷикистон қишри сарватманди ҷомеа қишри кӯчаки мардум аст ки ҷомеашиносон аз 3 то 5% мардумро ба ин қишр шомил мекунанд ва аммо мегӯянд маҳз ҳамин қишри кӯчак аксари сарвату имконотро зери ихтиёр доранд. барои ин қисми зиёде ки масалан сарватмандҳо ҳастанд, инҳо бисёр ҷойҳоя монополия карда гирифтаанд ва барои кушодашавии роҳи ташаккулёбии синфи миёнаҳол масалан имконият хеле танг шудааст. дар ҷомеаи тоҷикистон қишри миёна имкон дорад дар ҳар таҳаввули иқтисодию сиёсӣ ба қишри осебпазири ҷомеа, яъне синфи қашоқ табдил шавад. зеро аксари ин қишр сармоя ва даромади собит надоранд ва бар асоси қонунҳои иҷтимоии тоҷикистон ҳимояти лозим намешаванд.